Toyota Camry barдар ҷонон, тамошо кунед. Camry 2 Америка. 2010 сол, объеми 7.5 қатъя, фули фулуш. Тамошо кунед состояние мошинчара чӣ хеле. Касои да маъқул мешаванд, номеро якара мемонам, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунанд. Нархш чанд қадр? 138,000 нархш. Бо муомила дора мақсад. Оз як салонша мегирам, салонша бинем. Салонша бинем чӣ хеле. Зард кожа. Оз як ай пеш мегирамаш. Ай пеш тамошо кунед. Дарои электран, автомат, кондиционер, монитори андроид задагие, старт-стопам дора, мултирул. Ҳамаи чиз кор мекунад. Фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Ҳолатш. Оз як ай парама мегирамаш. Ҳолати мошин. Ҳуҷҷат чӣ, ҳамаи чӣ дора? Ҳуҷҷатош ҳамаст. Ҳуҷҷато ҳамаш қоидаида. Номеро табук ака. 100 70 номеро акара ман мемонам, занг бизанем, касои да ки маъқул мешава. Айна ҳолати мошина бо хутунон дида. майҷа дидестен инҷо магазини Автолай Фазиюдай 200 намуд ассортименти чихол барои тамоми маркаи мошинҳоро овардагиам. Еба чашога ҳамаями барои шумо ай палатка, полик, чехол ай сатсм сар мешавад то 1200-1300 сима чихола ҳастай. Вобаста ба ҳамаи намуди одамаш чихола дорем. Худованд меҳрабон ҳаматан нигоҳбон боша. Мегзарем ба тамошои видео. Бихапем бародарҷоно. Мерседес сечка 98 сол, объеми диққати. Тамошо кунед ҳолатша, свеча хахтони дестен, чор та балоншам навай. Оз ман ваҷошам мегирам. Як салоншам мегирам, тамошо кунед. Айна нигоҳ кунед ҳолати салонша. Сидиньёи ягон ҷош хеле даридагӣ, ягон чӣ надора. Ина ҳолаташ. Коробкаш механикай, кондиционер, ҳама наворотош кор мекунад. Объеми диққат. Оз як ай пешам мегирамаш. Эна тамошо кунед ҳолатша. Нарх чанд қайра ака? 70,000 сомон нархш. Номеро акара ман мемонам, занг бизанем, касои да ки маъқул мешава, ҳолатш беҳтарина. Ина ай пеш. Оз як ай парам бигирамаш. Чор та балон нав. Номерои телефонаш 903 200 89 907 30 801. Кадоми шакли мефуратон занг бизанед, ҳардуш кор мекунад. Бо барои шуморо ратар маълумот метавон. Мерседес сечка. Аванте бародарҷоно, тамошо кунед. Состояние зуруш 2013 сол. Объеми 1.6. Касои да маъқул мешаванд, номеро акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. Нархша чанд қа гуфт ака? 90,000 сомон нархш. Ози ҳолати салонша мегирам. Ҳолати салонош. Тамошо кунем бародарҷонои ман. Коробкаш автомат, мултирул, андроид задагӣ, монитор, лукам дора. Ина дуркш. Ина 4 дар электра, мултирул, кондиционер, монитор задагӣ, дигар расход намекунӣ. Оз як ай пешам мегирамаш. Тамошо кунед. Hyundai
аванте свет сафед 98 66 15 32 номерои аккаунт. Хапем бародарҷоноб Kia Sorento 2017 сол шасияни вагонаш 4 балонав объем D. Ози ман майдоша камера мекунем тамошо кунем. Касоеда ки мақбул мешаванд номерои аккара мемонам занг бизанед қайтон муомила мекунам. 4 балон навай 190,000 нархша. Якнен 4 дар электрай обогрев дора автомат мультирул кондиционер ҳаман чиш кор мекунад старт стопам дора 108,000 пробег дора амани сиденьёи хеле кожа спортивный якин ҳамач салоншо тамошо кунем бародарҷоно чӣ хелай мошинчаи он камбудӣ надорад. номерои аккара ман пеш мемонам занг бизанем касоеда ки мақбул мешавад. номерои аккара 97 07 97 75 ози ай парашо мегирамаш тамошо кунем. Kia Sorento гуфтам. Opel Zafira бародарҷоно 2006 сол объёми двдиққати нархш 90,000 сомон. Свет чахай хитони дестен ози ман майдоша камера мекунам. Тамошо кунем касоеда ки мақбул мешаванд номерои аккара мемонам занг бизанед. 4 балоншам навай ози як салонша мегирам. Ин якин ҳолатиш салон автомат коробка передачаш автомат 271,000 пробег дора кондиционер ҳамаи наворотош кор мекунад. ина якин ҷои нишасти як қафода ози як қафо мегиримаш тамошо кунем. Сиденьёи ягон хеле задагӣ диридагӣ ягон чӣ надора обшивка ҳаман қоидавӣ ина тамошо кунем. бо инаи сиденьёи қафош ина қафо мегиримаш номерош ҳам пеш даастанд. номерои телефон 98 66 15 32 зефира барои шумо. Honda CR-V бародарҷоно 2011 сол 4WD тамошо кунед. сарсаяни зури зуриш тай навест 4 та балонш навай мошин бе камудия свеча хайхтони дестем бо касоеда мақбул мешаванд номерои аккара мемонам занг бизанем бо қайтон муомила мекунам. ин ҳолати дарани салонуш сиденьё кожан якне ягон камбудӣ надорам мошинча ози як ай пешам мегирамаш даро электрон коробкаш автомат
монитори заводскои дора, мултирул, 4 дар электра, лукам дора. Корейский вариант чай. Вот я гай пешам гирамаш. Тамошо кунем ба балкону. Я ҳолат. Я гай пешам гирамаш. Ака нархи чанд қа? Нархиш 135,000 нархиш. Номери ака 959 88 74. 135 таш мега. Лук ҳамаи наворотош кор мекунад. Касоидаки Honda серии давтор буд, ҳами барои шумо бародарҷонои ман айнавес. Як бор дига қафо тамошош кунед шуа.